Назаров Хакназар, Тоҷикистон. Хищник Баяр, Монголия. Добро пожаловать. Good afternoon. Пятый человек это наш устод знает. Пятый человек будет. Это самый счастливый человек для яванских гостей. Пятый человек это Айноми Акаи Ҷанҷолали. Ҷанҷоли 500 сомон ғайри конкурси. Паҳлӯ ба паҳлавони камарбандсафед. Хуш ба ҳолат. Паҳлавони камарбандсафед. Хуш ба ҳолат, акаи Ҷанҷоли. Ҳалол, ҳалол. Гости, но чуть-чуть остался. Қурбон. Ғолибияти соф ба Назаров Хакназар, Таджикистан. Башир, ты сильный человек, но попал на сильнейший. Но ничего.